дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен вобаста ба нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ дар соли 2025 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. Маълумот дода шуд, ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорон, аҳолӣ ва шарикони рушд иншооти таъиноти гуногун бунёд ва мавриди истифода қарор дода шуд. таъкид гардид, ки дар давраи ҳисоботӣ дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи саноат, кишоварзӣ, маорифу тандурустӣ, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш дигар самту соҳаҳои муҳим таваҷҷӯҳ равона гардида дастовардҳо бештар шудааст. намояндагони воситаҳои ахбори омма вобаста ба масъалаҳои таъминот бо барқ, чорабиниҳо дар доираи шаҳри ҷаҳонии ҳунари дастӣ оид ба сӯзанидӯзӣ эътироф шудани шаҳри Панҷакен, бунёди роҳи оҳани Самарқанд Панҷакен, бунёди роҳи канорӣ дар шаҳр ва таъмири роҳҳои минтақаи сайёҳию истироҳатии Ҳафткӯл, роҳҳои дохили шаҳр, қитъаи роҳи Суғдиён Дууба, таҷдиди биноҳои баландошона дар қисмати ғарбии шаҳр, риояи қоидаҳои забони адабии тоҷикӣ дар лавҳаи овезаҳо, беҳдошти вазъи хидматрасонии мусофиркашонӣ дар шаҳр, дигар масъалаҳои мубрами рӯз ба раиси шаҳр муроҷиат намуда посух гирифтанд. зимни нишасти матбуотӣ дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мастчо иттилоъ дода шуд, ки корхонаҳои саноатии ноҳия дар соли 2025 ба маблағи беш аз 410 миллиону 455 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд. соли 2025 ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳия ба 1 миллиарду 692 миллиону 309 ҳазор сомонӣ баробар шуда, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 104,1%-ро ташкил намудааст. таъкид гардид, ки дар аксари самтҳо нишондиҳандаҳо аз 100% боло таъмин шуда, дар баъзе намудҳои маҳсулот афзоиш то 4,5 баробар ба қайд гирифта шудааст. тибқи иттилои раиси ноҳия, соли 2025 шумораи умумии субъектҳои соҳибкорӣ дар ноҳия 6872 ададро ташкил дода, дар муқоиса ба соли 2024 шумораи субъектҳои соҳибкорӣ 200 адад зиёд шудааст. дар идомаи нишасти матбуотӣ рӯзноманигорон вобаста ба масъалаҳои таъмиру таҷдиди пойгоҳҳои обкашӣ, тадбирҳои баланд бароштани самаранокии истеҳсоли пахта, сифати таълиму тарбият дар муассисаҳои таълимӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ, нигаҳдошти тозагии муҳити зист, беҳтар намудани хизматрасониҳои тиббӣ, кабудзоркунӣ ва ободонӣ, ошкор ва пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, инчунин сохтмони биноҳои баландошона ва таҳкими инфраструктураи иҷтимоиву иқтисодӣ дар ноҳия суолҳо пешниҳод намуда посухҳои мушаххас гирифтанд.